ҷамоатҳои деҳоти Ворух ва чоркӯҳи шаҳри Исфара низ мо гуфтем, ки ҳоло ин танҳо як пешниҳод аст. барои бекор кардани акди никоҳ шумо ба анъанос суди ҷойи зистихдом. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. нақшаи даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ дар муддати як рӯз чӣ қадар ба анҷом расид? дар ҳамин масъала суҳбат мекунем. лайк гузоштана фаромӯш накунед. касе ки дар Россия қарор дорад ва хоҳад донистан ки регистратсияш оригинал ё ки фалшивӣ, номери WhatsApp мебарояд, бинависен, тафтиш мекунад. дар ин бора вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон эълон кард, ки дар як рӯзи маъракаи даъвати ҳарбии тирамоҳӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон 55% нақша пурра ба анҷом расид. яъне ки дар муддати як рӯз ин қадар ба анҷом расид, аз сабабе ки сафи нафарҳое ки ба хоҳиши худшон дабраволни ба хизмат мераванд зиёд шудагиаст ва бигем ки ин нақша тезтар ба анҷом мерасад. вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, шаҳри Норак, ноҳияи Вахш, балҷувони вилояти Хатлон ва ноҳияи Сангвор аввалин шуда аз иҷрои нақшаи даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ хабар доданд. ҳукумати Хатлон низ дар рӯзи якум маъракаи даъват ба артиш аз иҷрои нақша дар 11 шаҳру ноҳияҳои ин вилоят хабар додааст. ҳамчунин ҳукумати вилояти Суғд хабар дод, ки ҷамоатҳои деҳоти Ворух ва чоркӯҳи шаҳри Исфара низ нақшаро пурра ба анҷом расониданд. яъне чӣ хеле ки медонед, нақшаи даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ ҳозир призофи тирамоҳӣ сар шудагиаст ва дар муддати як рӯз 55% дар сартосари ҷумҳурии Тоҷикистон нақша пурра ба анҷом расид. ногуфта намонад, ки дар ин призов солҳои таваллуди 1998 то 2007 ба хизмати ҳарбӣ даъват карда мешаванд. комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволот ҷавоб мегардонем. касе ки мехоҳад границаи Қазоқистона пересикат кунад бо шофёрои арзону ширкати боваринок, номерошон мебарояд зангшон бизанед, худшон ба даста шуморо граница мегзаронанд, обратно Россия медороранд. муслима нависонда: салому алайкум акаҷон. занҳо омада метавонанд бе кӯдак кор кунӣ. оилаҳои муҳоҷироро бурданша, манъ карданша ҳозир вакилони Федератсияи Русия пешниҳод кардагиянд ба Думаи давлатӣ, вале қабул шудагӣ нестанд. вақте ки қабул шава агар баъд манъ мешавад. ҳозирашда рафта омадастиянд мардум. Саидқул нависонда: ака дишт рафт, айрӯи регистратсия шидам, граница бигзарам биём, бод юнбора патент карда метавонам ака. пешакӣ раҳмат. агар айдита зиёд мешид наметонистен, вале то дутара мешавад шумо пересикат кунед, биёен бо ҳуҷҷат бикунед, лекин штрафҳоро пардохт бикунед бародар. як нафари дигар нависонда: салом акаи Сорбон. ай карона қарздорум, метавонам ай Россия бубурам. агар ки шумо қарздор бошед ва заватая карона шуморо дар суд додагӣ набошад, метавонед. агар ки дар суд битияд, баъд дар ӯ ҳолат выезди шуморо маҳкам мекунанд, баромада наметавонед. як нафари дигар нависонда: кадом коро манъ мекунад. аммо видеоро бо диққат хушрӯ тамошо кунед, дар ҳамҷо гуфтагием ки чӣ чизо манъ мешавад. як нафари дигар нависондае ки ассалому алайкум акаи Сорбон. хизмати ҳарбӣ сар шудагӣ ҳаст ё ки не? бале, даъваткунӣ ба хизмат призофи тирамоҳӣ сар шудагиаст. ҳозир дар як рӯз 55% нақша ба анҷом расид. як нафари дигар нависонда: салому алайкум акаҷон. ман духтарчаи 5-солам қатӣ ба Россия рафтаниям. охири ҳамин моҳ наметавонам бурдаш. пеши падараш 3 моҳа мерем. уже даведнас роӣ кардагиаст. жду ответ. мо гуфтем ки ҳоло ин танҳо як пешниҳод аст. вақте ки қабул шудагӣ набошад, шумо метавонед рафтуомад карда ҳозир бе ягон проблема. як нафари дигар нависонда: салому алайкум акаи Сорбон. ҷавоб медодем. ман двойной гражданин. агар дар Тоҷикистон як моҳа хизмат кунам, вайни билета гирифта ба Россия омада, худро ба учёт монам, мара ба хизмат мегиранд ё не? дар Тоҷикистон ки шумо вайни билет гирифта бошед, аллакай дар Россия аз хизматкунӣ озод ҳастед шумо. ҷоник нависонда: салом ака, 1999 4 январ 27 мешавам. хизмат мебаранд ё ки не? 27 сола шидӣ, баъд озод мешавӣ даъват ба хизмат. як нафари дигар нависонда: салом акаи Сорбон. границаҳо маҳкаманд ё ки кушода? гап-гапе ки маҳкам мешаванд. не, ҳозир кушода ягон хел маҳкам шудагӣ нест, мардум рафтуомад кардаистанд. шоива нависонда: салом акаи Сорбон. барои бекор кардани ЗАГС бояд ба куҷо муроҷиат кунем? барои бекор кардани акди никоҳ шумо ба анъанос суди ҷойи зистихдом мерен муроҷиат мекунед, ариза пешниҳод мекунед ҳар ду тараф
ва аризаи шуморо баррасӣ мекунанд. аввалан ба шумо муҳлат медиҳанд, баъди ба анҷом расидани муҳлат акди никоҳ бекор мешавад. барномаи имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. зинда ва сарбаланд бошед. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.